Салом алейкум, бародарҷоно. Ина Lexus RX 350 да чехол зем, полик зем, латои торпеда зем. Бибинен, касои да маъқул мешава, ҳатман медонӣ ки ҷо биё, Автолайф да биё. Ҳамаи намуди чехолу полик, хоб, аксессуар ҳаст. Аҷа Авто Лайф аст. Ина чехолаш, бародарҷоно, и поликошай. Хоб, ина латҳои торпед омадага, ҳамаи мошинода аст. Ози гармай, мисол, аюз бояд ҳатман ҳамаи мошино дошта бошад, барои ки вақти гармӣ мезанад, торпеда, мисол, беҷо мешавад. Ҳамашон дар Автолайф шумо дастрас кунед: палатка, полик, чехол, латҳои торпеда, аксессуар. Доставка тамоми шаҳрҳои Тоҷикистона аст, бародарҷоно. Доставка ҳисоби Автолайфай, бепул барои подписчикои. Лайкҳоро бизанед, дӯстода рӯй кунед.